миннатдорам барои он нафароне ки ин лаҳза канали роҳнаморо тамошо доранд. Салом дӯстон, бо шумо чун ҳамеша Мубориз Аҳадов. рӯз то рӯз баромадани намудҳои нав ба нави телефонҳои мобилӣ, яъне бо як иқтидори бузург бо функсияҳои нав пешниҳод мегарданд. дар баробари ин вирусони зиёд гардида зарари худро албатта ба телефонҳои мо мерасонанд. Мехоҳед телефонҳои худро аз вирусҳо ҳимоя созед. Пас ба ин видео таваҷҷӯҳ кунед. дӯстон, биёед каме оиди сарпарастони канал маълумот диҳам, баъдан видеоро якҷоя тамошо мекунем. таксиҳои акаи муҳитдино барои он нафароне ки ба сарҳади Қазоқистон рафтанианд тавсия медиҳам, ки дар ҳақиқат беҳтаринанд. алҳамдулиллаҳ. дидед, ҳақ асту рост, ҳатман занг занед. мешавад ҳолатҳое ки ҳангоми истифодаи ягон программа ё тамошои видеое якбора дар рӯи экран реклама пайдо мешавад ё ҳар гуна уведомлениyaҳо мебурад ки ин яке аз нишонаҳои вирус аст. агар рафту уведомлениyaро пахш кунед, моро ба ягон сайт мебарад ки эҳтимол аст як вируси дигар ба телефони мо зам шавад. аз ин рӯ эҳтиёт бошед пеш аз он ки чизеро пахш мекунед. дуюм, пай бурдед ки расходи трафики интернети шумо зиёд шуда истодааст ё якбора ва зуд тамомшавии заряди телефонро мушоҳида кардед. бешубҳа ба телефони шумо вирус бо номи черв яъне кирм дохил шудааст ки заряд, интернет, инчунин метавонад маълумотҳои файлҳои телефони шуморо гум карда ё ин ки ба ягон ҷой равон кунад. сеюм, телефон асосан аз истифодаи дурудароз гарм мешавад. агар дидед ки телефон кор накарда гарм мешавад, дар телефон вирусе бо номи троян яъне ҳайкали асп дохил шудааст. пас аз гирифтани вируси троян телефон зуд шах мешавад, гарм мешавад. баъзан программаҳо ноаён удалить шуда, инчунин маблағи телефон ҳам гум шуданаш аз эҳтимол дур нест. чорум, вирус фишинг. ин ба маънои шасти моҳигирӣ. баъзан мо аз сайтҳои нолозима программа, бозӣ скачат мекунем ё ба ягон силкаи ношинос дохил мешавем. дар ин ҳолатҳо ин вирус ба осонӣ дохили телефони мо мегардад ки ҳатто пай намебаред. баъди ин эҳтимол аст телефон дар зери назорат шавад. акнун тавассути ин вирус метавонанд ба телефони шумо дохил шуда программаҳои сайтҳо, рақамҳои суратҳисоби бонкӣ ва дигар информатсияро аз телефонатон гиранд. панҷум, агар пай бурдед ки дар телефон ягон программаи ношинос пайдо шуд ё программаи худи телефон дар вақти кори якбора аз кор мемонанду мебароянд, беаҳамият набошед ки ин ҳам яке аз нишонаҳои вирус дар телефон аст. агар кадоме аз ин аломатҳоро дар телефон мушоҳида кардед, пас ин маслиҳатҳои моро бо диққат гӯш кунед. якум, программаи телефонро саривақт абнавид карда истед. дуюм, чӣ хеле огаҳ гаштед, як вирус метавонад чанд қадар мушкилиҳо ҳам ба телефон ва ҳам ба худи мо орад. аз ин рӯ ягон антивируси хуб дар телефон гиред. антивирусҳои бепул ёрдам мекунанд, вале на он қадар зиёд. сеюм, ҳеҷ гоҳ аз сайтҳои ноозмуда бозӣ ё барнома скачат накунед. агар телефонатон андроид бошад, ба настройка безопасност дохил шуда неизвестни источникро хомӯш карда монед. чорум, агар телефон абнавид кардани настройкаи ПО-ро талаб кунад, аз рӯи имкон вақт ёфта абнавид кунед. панҷум, рафту маслиҳатҳои боло ёрӣ накард, пас телефонро лозим меояд заводскои настройка яъне зуброс диҳед. фаромӯш накунед ки пас аз зуброс ҳамаи файлҳои дохили телефон кӯр мешавад. дӯстони азиз, агар ин видео ба шумо кӯмак карда бошад, видеоро ба дӯстони худ ҳам бифиристед ё ин ки дар имо поделитсия кунед то онҳо ҳам огаҳ гарданд. то видеои оянда, худо нигаҳбон.